ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз чандин ахборотҳои нав омода кардем, дастрас кардем, ба шумо пешниҳод мекунем то охир навори моро тамошо кунед ва ба мисли доимӣ қурби асъори имрӯзара баҳри шумо пешниҳод мекунем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 156 сомон ва $100 бошад баробар мебошад ба 1134 сомон, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1360 сомонӣ. ахбороти аввали моҳ оиди Афғонистон парвозҳоро бо Русия барқарор мекунад. чхеле ки ҳамаи мо шумо медонем Афғонистон қариб ки бо ҳамаи давлатҳо парвозҳои худша қатъ гардонидагӣ буд ва ҳукумати Афғонистон мехоҳад парвозҳоро бо Русия ва Туркия аз сар бигирад. дар ин бора мудири авиатсияи гражданини анамун Афғонистон хабар додааст. рӯзҳои охир қайд карданд ки мо парвозҳоро аз Баҳрайн, Аморати Муттаҳидаи Араб, Қазоқистон ва Покистон қабул намудем. ҳоло барқарор шудани парвозҳо бо Русия ва Туркия ба назар мерасад, қайд карданд. ахбороти дигари мо оиди баста шудани роҳҳо дар шаҳри Душанбе. бозрасии давлатии автомобилӣ бо нашри як эълон хабар додааст ки ҳаракат дар роҳҳо аз рӯзи 15 то 18 сентябр маҳдуд хоҳад шуд. дар ин рӯзҳо дар Душанбе баргузории ҷаласаҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкориҳои Шанхай дар назар дошта шудааст. бинобар ин ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар хиёбонҳои Рӯдакӣ, Сомонӣ ва кӯчаҳои Айнӣ ва Аҳмади Дониш маҳдуд карда мешавад, омадааст дар эълони бозрасии давлатии автомобилии Ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки аз 15 то 18 сентябр дар шаҳри Душанбе кӯчаҳое ки мо номбар кардем ҳаракати воситаҳои нақлиёт маҳдуд карда мешавад. дар ҷойҳое ки мо ном гирифтем ва ном бурдем роҳҳо маҳкам мешаванд 3 рӯз. тамошобинони азиз, ин буд ахборотҳои имрӯзаи мо. барномаро ба анҷом мерасонем. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.